Дуруд мегӯем ба ҳамаи шумо, дӯстони азиз, хосатан он нафароне, ки мухлиси футбол ҳастанд. То бузургтарин бозии сайёра, яъне Эл Классико, 4 рӯз дига боқӣ монд ва албатта, ки пеш аз ин бозӣ ҳар як нафар барои пешгӯӣ кардани ҳисоби бозӣ фикру ақидаҳои худро мегӯяд. Ва айни ҳол мо мехоҳем, ки аз шореҳони телевизиони «Варзиш» пурсон шавем, ки бартариро дар ин бозӣ ба кӣ медиҳанд, яъне ба «Реал Мадрид» ё ба «Барселона». Хуб, Бобо Холмурозода, яке аз шореҳони муваффақи телевизиони «Варзиш», шумо дар ин ҷо бартариро ба кӣ медиҳед ва умуман метавонед, ки анамун ҳисоби аниқи бозиро ба мо бигӯед? Ташаккури зиёд, Сормон. Воқеан ҳам, қабл аз бозии аввали даври ҳаштякниҳои Лигаи чемпионҳо таҳлилу баррасӣ кардани бозии Эл Классико каме душвортар ҳам ҳаст, чунки «Реал Мадрид» дар пеш бо тими «Манчестер Сити» ва «Барселона» дар сафар бо «Наполи» бозӣ мекунанд. Чун бозӣ бисёр ҳам муҳим барои ҳарду даста, шояд ягон ҳолати осеб гирифтани ягон бозингарони асосӣ дар ин бозиҳо рух диҳад. Ба ҳар сурат, фикр мекунам, мушкил аст, аммо агар қиёс ба бозии ахири Эл Классико, ки дар Камп Ноу сурат гирифта буд, мо таҳлилу баррасӣ кунем, воқеан ҳам ин мавсим дастаи «Реал Мадрид» каме бошад, нисбат ба «Барселона» аз рӯи сатҳу сифати бозӣ бартарӣ дорад, ман ба андешаи ман. Ва он бохте, ки «Реал Мадрид» аз «Леванте» дошт, ин ягон таъсир ҳам намерасонад. Ва бисёриҳо, албатта, бештар умед доштанд, ки Эден Азар ба ҳайат баргашт, вале мутаассифона барои ҳаводорони «Реал» ин футболбозам осеб гирифт. Ба андешаи ман, дар Сантьяго Бернабеу ҳарчанд қувваҳо баробар ҳастанд, вале андаке бартариро ба «Реал Мадрид» медиҳам. Хуб, мо то ҷое иттилоъ пайдо кардем, эҳтимоли якчанд бозингарони «Реал» бозӣ накардан дар ин бозии муҳим пешгӯӣ шуда истодааст. Ин ягон таъсир намерасонад ба фикри шумо? Айни ҳол, масалан, бисёре аз расонаҳо дар мавриди Серхио Рамос мегӯянд. Набудани ин футболбоз воқеан ҳам, агар набошад, ҳатман таъсири манфӣ мерасонад, вале фикр мекунам, дар ҳайати дастаи «Реал Мадрид» ҳастанд бозингароне, ки дар ин мавқеъ хуб бозӣ мекунанд. Яке аз онҳо, албатта, Рафаэл Варан. Боз ҳастанд футболбозоне, ки дар хати Начо, ки дар хати дифои дастаи «Реал Мадрид» метавонанд бе ягон шаку шубҳа Рамосро иваз кунанд. Хуб, инҷо шумо бартариро бештар, масалан, барои «Реал» унвон кардед. Бозии охире, ки «Барселона» дошт, масалан, бо ҳисоби, ба фикрам, 5 бар 0, ин рӯҳияи онҳоро, ба фикри шумо, баланд накардааст, онҳоро бештар ба сӯи ғалаба роҳнамо намекунад? Ман инҷо куллан гӯем, ки танҳо ҳунарнамои як нафарро медидем, Лионел Месси, ки натиҷаҳои ахири «Барселона» маҳз рабт дорад ба ин футболбоз. Ман фикр мекунам, дар бозии Эл Классико андаке барои «Барселона» мушкил ҳам мешавад, чун дар Сантьяго Бернабеу бозӣ доранд ва ҳатто «Реал Мадрид» бо тафовути як имтиёз камтар дар зинаи дуюм аллакай қарор дорад. Ин чиз водор хоҳад кард, ки соҳибони майдон бозии хубтар нишон диҳанд. Хуб, акнун биед, ҳисоби аниқи худро мегӯед дар ин бозӣ. Масалан, ҳисоб чанд бар чанд мешавад? Мушкил аст гуфтани ҳисоби бозӣ. Ба ҳар ҳол, ман чунин фикр дорам, ки бо ҳисоби 2 бар 1 «Реал Мадрид» пирӯз мешавад. Ташаккур, саломат бошед. Хуб, дӯстони азиз, Гулрӯз Худоназарзодаро, ман фикр мекунам, ҳамаи шумо мешиносед. Эшон низ пайваста дар анамун шореҳӣ кардани беҳтарин, масалан, дастаҳои футболӣ муваффақ аст ва аз Гулрӯз низ дар бораи ҳамин бозии муҳим пурсон мешавем. Хуб, Гулрӯз, шумо чӣ фикр доред, ки дар ин бозӣ бартарӣ бештар ҷониби кӣ аст? Ташаккур, Сорбон. Воқеан, албатта, чуне ки Бобо қайд кардан, душвортар аст пеш аз бозиҳои Лигаи чемпионӣ гуфтан, чунки баъзе аз бозигарон метавонанд осеб бигиранд. Вале ба ҳар ҳол, бозии Эл Классико, ки бузургтарин бозии сайёра аст, метавон фикру андешаҳои худро атрофи ин дидор иброз ҳам кард. Ва месазад, албатта, қайд намуд, ки дастаи «Реал Мадрид» айни ҳол маркази майдон бисёрам хубе дорад, яъне хати нимҳимоя, чунки онҷо Федерико Валверде, Тони Кросс, Лука Модрич, яъне бозигароне ҳастанд, ки метавонанд бозии хубро баромонанд. Ва албатта, яке аз бартариятҳои асосии дастаи «Реал Мадрид» дар мавсими кунунӣ ин, гӯем ки, мувозинати хуб доштан, ба истилоҳ баланси хуб доштан аст, яъне хати нимҳимоя бо хати ҳуҷум дар ҳамбастагӣ ва хати нимҳимоя бо хати дифоъ дар ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамбастагӣ бозии хуб нишон медиҳанд. Ва ин воқеан бартарии асосии «Реал Мадрид» аст. Дастаи «Барселона» то андозае аз ин нигоҳ заифӣ дорад, чунки дар хати нимҳимоя бозигароне нестанд, ки метавонанд бозии хуб ва балансро баромонанд, яъне ки онҷо Артур, Френки де Йонг то ҳанӯз ҳамамон бозии хуби худро нишон надода истоданд. Ба ҳамин хотир андаке бартариро ман ҳам нисбати «Реал Мадрид» медонам дар ин дидор. Бозии аввалин дастаҳоро, ки дар Камп Ноу баргузор гардид, ман шореҳ карда будам ва он бозӣ бо натиҷаи 0-0 хотима ёфта буд. Албатта, ин бозӣ бо натиҷаи 0-0 анҷом нахоҳад ёфт. Мухлисон ҳатман шоҳиди гол хоҳанд шуд дар ин рақобат ва ман бартариро танҳо ба хотири он, ки хати нимҳимояи дастаи Реал Мадрид бисёрам пурқувват аст, нисбати ин тим мешуморам. Эден Азар, албатта, осеб гирифт ва ӯ бозам 3 моҳ иштирок карда наметавонад, аммо аллакай дастаи Реал Мадрид бидуни Эден Азар бозӣ карданро омӯхт ва дар мавсими кунунӣ ин чизро, гӯем ки, собитам кард. Албатта, ҳамеша дар майдони худ, дар шоҳидии мухлисони худ бозӣ кардан осонтарам аст ва нишондодҳои омориам нишон медиҳанд, ки дастаи Реал Мадрид дар майдони худ хубтар бозӣ мекунад. Ин ҳамеша ҳамин таврам аст ва Барселона ҳам, албатта, дар Сантьяго Бернабео ҳамеша бозии муваффақ нишон медиҳад, вале ин маъно онро надорад, ки дар Эл Классико дастаи Реал Мадрид, гӯем ки, ҳатман дар Сантьяго Бернабео мағлуб хоҳад гашт аз Реал Мадрид. Фикр дорам, ин ҳеҷ, гӯем ки, як нишондоди хубе нест барои Реал Мадрид, ки дар майдони худ Барселона онҳоро шикаст бидиҳад. Албатта, таърих чунин бозиҳоро бисёр медонад, ки Барселона дар Реал Мадрид муваффақ шудааст дар шаҳри Мадрид, аммо фикр дорам, ин бозиҳо аз зумраи он дидорҳо нахоҳад буд. Агар Барселона талошам кунад, дастаи Реал Мадрид, медонем, ки контрҳуҷумҳои бисёрам, гӯем, хубе дорад ва метавонад тавассути канорҳо, тавассути марказ ба ҳуҷум гузарад. Хуб, шумо метавонед ҳисоби бозиро тахмин кунед? Ман, албатта, бозии бисёр ҳам пурмазмун ва ҳуҷумкорро мунтазир ҳастам, на ба он монанди он бозие, ки дар Камп Ноу буд. Фикр дорам, инҷо мухлисон шоҳиди гол хоҳанд шуд. Ин аз он вобаста хоҳад буд, ки кадом даста пештар гол мезанад. Фикр дорам, агар Барселона аз ҳама пештар гол занад, аз ҳамон тиктакаи хоси худ истифода мекунад зери роҳбарии Кике Сетиен ва бисёртар тӯбро дар назди пои худ нигоҳ медорад, то дастаи Реал Мадрид гол назанад. Ва агар Реал Мадрид гол бизанад, ин тим ҳам таваҷҷӯҳ мекунад бисёртар ба хатти дифои худ ва шумораи ками голҳоро мебинем. Ростӣ, ман шумораи голҳои зиёдро мунтазир нестам. Фикр дорам, бо яке аз дастаҳо бо тафовути як гол ғалаба мекунад ва фикр дорам, дастаи Реал Мадрид бо тафовути як гол, ё 1-0, ё 2-1 ғалабаи худро ба даст хоҳад овард. Саломат ба шумо, ба шумо муваффақият таманно мекунем. Хуб, дӯстони азиз, мо меравем, шореҳони дигарро пурсон мешавем, ки онҳо низ чӣ ақида доранд. Хуб, Меҳроби Исроилиён, яке аз шореҳони муваффақи дигар. Хуб, акнун, Меҳроб, биёед, барои мо бигӯед, ки ҳамин дар бозии Эл Классико шумо бартариро ба кӣ додани ҳастед? Баъди рафтани Роналдо ҳамеша ман фаворит Барселонаро медонам ва ин дар майдони футбол ҳам собит шуд, яъне ки дар чанд бозии охир ҳама вақт Барселона ғалаба ба даст овард ва ягон бозия дар ёд надорам, ки Реал ғолиб омода бошад. Яъне махсусан боз дар майдони Сантьяго Бернабео ангезаи бештари Барселона нишон медиҳад, ки воқеан онҳо хоҳиши бештари ғалаба карданро доранд. Ва дар Лигаи чемпионҳо ба назар бигирем, ки Реал Мадрид мумкин роҳи худро идома дода натонад, ҳамин Эл Классико барои онҳо бозии ҳалкунанда, яъне ҳаёту мамот мешавад. Агар ин бозиро ҳам бо бойтиан, фикр мекунам, ки мавсим чун солҳои пештара, яъне дар як ҳафта аз се мусобиқа берун рафта буданд, такрор меёбад. Ба фикри ман, 60-40 ба фоидаи Барселона. Хуб, бозии охире, ки масалан Барселона бо Реал кард, бисёр бозии хуб анҷом дод Реал Мадрид. Масалан, дар майдони Барселона мусоҳиба шуд, инро ба назар намегирем? Формаи хуби Барселона, ана инро бояд ба назар бигирем. Аз ин рӯ Реал Мадрид воқеан бозии хеле ҳам зебо нишон дод ва ин бозие буд, ки гӯем, ҳамон эҷоди тактикаву ё ки бозии нави Зинедин Зидан баъди Роналдо, ки фикр мекунам, ин каме нуқси худро дорад ва ин ҳоли пурра нашудааст, яъне нюансҳои худро дорад. Аз ин хотир фикр мекунам, ки бори дуюм ин ҳилаи ӯ намегузарад. Ҳисоби тахминии шумо дар ин бозӣ? Бозии Реал ва Атлетико, ки чӣ хел дилгиркунанда аст, ва Эл Классико ахир ҳам камгол буд, фикр мекунам, ки ин бозиам ҳам хел мешавад, камгол ва мумкин ки як гол, ним гол мумкин ғалабаи як дастаро таъмин мекунад. Албатта, аз аввал чун гуфтам, Барселона фаворит аст, ҳатто дар Сантьяго Бернабео. Саломат бошед, раҳмат. Парвизи Маҳмадаминро мо дар ҳолати корӣ дарёфтем, яъне айни ҳол Парвиз омодагӣ мегирад барои шореҳӣ. Аммо мо пеш аз оне ки Парвиз шореҳиро шурӯъ мекунад, мо мехостем, ки фикру ақидаҳои Парвизро низ дар бораи Эл Классико шунавем. Хуб, Парвиз, акнун ба наздикӣ моро як бозии муҳим, як бозие, ки воқеан ҷаҳони футболро ба ду, масалан, гурӯҳ тақсим мекунад, интизор аст. Хуб, дар бораи ҳамин баргузории ҳамин бозӣ шумо чӣ гуфта метавонед? Умуман, муддаии асосӣ киро унвон кардани ҳастед? Хуб, сипосгузорам, ки ҳоло якҷо бо шумо суҳбат мекунем. Умуман, маълум аст, ки вақте ки Реал ва Барселона бо ҳам рӯбарӯ мешаванд, ҷаҳон ба ду, гӯем, гурӯҳи хело ҳам бузург, яъне муқобили якдигар тақсим мешаванд. Инҷо ҳам мактабҳои ҷудогона, ҳам фалсафаи умумии ин дастаҳо, ки аз оғози ташкилёбии худ то имрӯз аз якдигар фарқ мекунанд, бархурди онҳоро мо метавонем дар ҷараёни ин гуна бозиҳо бубинем. Умуман, шаби 1 ба 2 март барои ман бисёр мушкил аст, ки кадоме аз ин бозиҳоро тамошо кунам, чун ду бозии бисёр ҷолиб мо шуморо интизор аст. Агар халал ворид нашавад дар бозӣ байни дастаҳои Ювентус ва Интер, ин дерби тамоми Италия аст, чун он ҷо барои скудето ин мавсим қаҳрам, яъне мубориза бисёр ҷиддӣ аст. Дар як вақту соат, ҳамагӣ 15 соат, 15 дақиқа барвақттар аз бозии Реал ва Барселона шурӯъ мешавад. Аммо Эл Классико, албатта, аз он гурӯҳи бозиҳое аст, ки мо бояд ҳеҷ гоҳ худро аз тамошои он маҳрум накунем. Хуб, ин мавсим то анамин ҳафтаи гузашта Реал бисёр бозиҳои барқарор дошт. Махсусан аз моҳи октябр сар карда то моҳи феврал мо як тавозуни бисёр хубро дар иҷрои шогирдони Зидан дидем дар бозиҳо ва ситоди мураббиёнам корҳои хуб карданд. Барселона бошад, баръакс, дучори мушкилиҳо буд. Сармураббӣ иваз шуд, фалсафаи бозии худро мехостанд ба ҳамон замони қаблии худ баргардонанд, лек ҳоло ҳам мебинем, мушкилиҳо ҳаст ва баъдан набудани чанд футболбози асосӣ дар хатти ҳуҷум ба онҳо халал расонида метавонад. Бинобар сабаби он ки Реал пешсафиро аз даст дод, ин як ангезаи иловагӣ шуда метавонад. Ва ҳоло маълум нест, ки бозии аввалини худро дар баробари Манчестер Сити онҳо чӣ гуна анҷом медиҳанд дар Лигаи чемпионҳо. Хулас, Реал аз назари ман бояд дар майдони худ баҳри се имтиёз талош кунад ва бештарам назар ба Барселона имкониятҳояш арзёбӣ карда мешавад аз сӯи коршиносон. Аммо фаромӯш намекунем, ки Барселона бо Мессии худ, албатта, метавонад ҷилави он бозиҳое, ки барафт, гӯем, таби дили онҳо нарафта истодааст, метавонанд онро комилан иваз кунанд. Хулас, каму беш бартарӣ дар ихтиёри Реал аст, вале ман фикр мекунам, мисли марҳилаи якум шояд бозӣ каме пӯшида шавад ва ҳар ду дастаам соҳиби як имтиёзӣ шаванд. Хуб, шумо метавонед, ки дар ин бозӣ ҳисоби эҳтимолии худро бигӯед. Аслан ин корро хело кам мекунам ва он қадар писандам надорам, вале ба ҳар ҳол 1 бар 1 фикр мекунам, мусовӣ ё ягон ҳисоби дигар бо мусовӣ ҷамъбаст мешавад. Хуб, саломат бошед, ба шумо муваффақият. Ташаккур.